Ана ҳазор раҳмат ака. Ассалому алайкум бародаро. На хурмо гирифтем. Диде бародаро. Ҳазор раҳмат якамдам ки бениҳоят арзон кардан, ҳатто бо ним килое ки дар охир буд. Ва айша гуфтанд хайр, айнои ман масҷид бигирем, барем битем. Нархш чанд аст ака? Ҳамде бародаро. Насиб бошад, нака ҳозир мерем, овам мехарем ва мерем масҷид, хайр мекунем. Саломат бошед. Ана бародаро, не тагангиш 5 кило, хӯрогиш 3 кило. Сумша додем апа. Короче, иш 5 кило, иш 3 кило, общий 8 кило, 8 кило гирифтем. Мерем як 100 таво бигирем басай. 100 таво. Я хеле гуфтам ки ка гуфтам ҳамаша худам кесам, хай давудаву бардоштанша худам кесам бародаро, вале ин иқдом аз номи ширкати Барори Кор мебошад. Ва аз номи Яндекс. Рамазон барои ҳама як аст. То сарватманд гурусна бимонад, бидонад ки фақир дар чӣ ҳол аст. Ба ҳама нури ҷило, ба ҳама дасти сахо, ба дуруду ба дуо Рамазон омадааст, Рамазон омадааст. Ба ҳама нури ҷило, ба ҳама дасти сахо, ба дуруду ба дуо Рамазон омадааст, Рамазон. Ва бори дигар ассалому алайкум бародарои азиз, подписчикои YouTube канали Барори Кор. Барои ҳамаи шумо раҳмати калон барои дастгириётон, барои ҳамаш. Ва чӣ хеле ки дидестен, ваъдаҳои гуфтагимон 100 та ов, 8 кило финики хурмо. Миннатдорӣ ма расонданием ба Барори Кор, зеро иқдом аз номи Барори Кор ва Яндекс мебошад. Чӣ гуфтанием? Рамазонам муборак боша ба ҳар яки шумо. Бинед ки чӣ хел моҳи нағз омадагия бародаро. На ташнагира ҳис мекунӣ, на гишнагира, ҳаворо бинем бо борон зеистай. Яъне рамазонҳое мешид ки ташнагида мисол мемурдӣ, гишнагида. Ҳозир ягон ҳис намекунӣ. Сад шукр, сад шукр. Ва фикр мекунам вақти бор кардан ҳам чизо ҳам расидак. Багажа викунем. И қасиёма будай ку? Ака Фирдавс, агар ёрдам медодӣ, ҳеҷ гап надошт. Рамазон омадааст, ҳама якҷо гӯед аҳли уммат салавот бар Муҳаммад, салавот бар Муҳаммад, салавот. Ҳама якҷо гӯед аҳли уммат салавот бар Муҳаммад, салавот бар Муҳаммад, салавот бар Муҳаммад, салавот. Моҳи пурфайзу Аллоҳу акбар, Аллоҳу акбар, Рамазон моҳи муборак, моҳи пурфайзу сахо, моҳи эҳсону ибодат, моҳи бахшиши хато. Тавба аз дил гар намоӣ, пок мегардӣ зинам. Чун фаришта рӯзи маҳшар мешавӣ назди Худо. фаришта рӯзи маҳшар мешавӣ назди Худо, мешавӣ назди Худо. Рамазон, Рамазон, моҳи хубу хоси Худо. Рамазон, Рамазон, лаҳзаи бахшишу ато. Рамазон, Рамазон, моҳи хубу хоси Худо. Рамазон, Рамазон, лаҳзаи бахшишу ато. Гар ту бошӣ рӯзадору сажда орӣ сӯи ҳақ, саждаат гардад қабулу мерасад бар ҳақ дуо. Чун мусулмони ҳақиқӣ ростгӯву рострав, не ба молу не ба пул дилро мабанд дунё фано, не ба молу не ба пул дилро мабанд дунё фано, дил мабанд дунё фано. Рамазон, Рамазон, моҳи хубу хоси Худо. Рамазон, Рамазон, лаҳзаи бахшишу ато. Рамазон, Рамазон, моҳи хубу хоси Худо. Рамазон, Рамазон, лаҳзаи бахшишу ато. Дӯстони азиз, иқдом буд аз ширкати Барори кор ва Яндекс. Ташаккури зиёд. Ман раҳмати худро расонданием ба акай Баха Бахтовар Барори кор, ки ана ҳамин гуна шанса барои мо дод, ки дар Тоҷикистони азизмон бием ба масҷид хурмо ва об тақсим кунем. Ногуфта намонад, ки илтимос, бародаро, ҳамхели видеоро дастгирӣ кунед, лайк монед, чӣ хеле ки акай Баха худаш ваъда дод. Видеои навбатида худо хоҳад мо як маҳаллаера, як деҳаера бояд ки раҳ бисозем ва ҳамунҷода об бикашем. Дар он маҳалла раҳшон вайронай ва об надоранд. Илтимос, бародаро, лайк монед дар ҳамин видео, комментария кунед, гапҳои нағз бинависем, ки акай Бахам дида рӯҳбаланд шава ва ана ҳаму маслиҳате ки кардагием, ки бояд раҳ бисозем ва об кунем, ҳаму иқдома мо пеш барем. Ҳазор раҳмат барои ҳаматон. Вақти намози шом шид, мо рафтем намози шома хонданӣ. Хайр бародар.